Ту дар дунё Қуръони маро дидӣ ва худро ба кӯрӣ андохтӣ, худро ба кӯрӣ андохтӣ, назарш накардӣ китоби маро. Аз китоби ман да китоби афсонаро зиёдтар хондӣ, аз дидори китоби ман да дидори фликс кассетаҳои фасода дидӣ, духтарта фоҳиша кардӣ, бачата беимон кардӣ. Дар дунё чунин ахлоқи бад дидӣ. Аз маъракаи масҷиду мавъизаи Қуръони ман да беҳтар маъракаи артису фасоду шаробхонаву зинохонаро дӯст доштӣ. Дар дунё қади зану кӯдакҳо дар фасод рафтӣ, як бор барои Худо дукон тарс накардӣ, як ҷумъа ба ҷумъа як ҷамоаро барои марта ҷумъа биёӣ. Ҳамин тонистанд мардум. Бибин дунё.